мардум, салом алейкум. Салом алейкум, таксистои 9090 3333 Олуча такси. Нигоҳ кунем бародаро. Я порс ош, я кулча. Схаймаи даруи ошим салатча рехтаги мози. Я салати авашной помидор бо дринг гуфтиам гапо, я чойник чой қойдави. Ҳамаш дар якҷоягӣ 25 сомон. Нигоҳ кунем бародаро. И аксияе ки мо ҳозир сар додесем, ин аксия давом мекуна. Насиб кардагӣ боша 10 рӯз давом мекуна, насиб кардагӣ боша. Ана баъд мо бародарои азиз, бисёри бародар мегӯянд беғайри ош дига бо чӣ дорем, мақсад мепурсанд. казан кабоб дорем, қайла дорем, хоб фатиршурбо дорем 25 сомон чои ишқатӣ. қурутоб дорем, қурутоб 25 сомон ва ям чои ишқатӣ. қурутоб ҳам ба фатири гандумӣ, ҳам ба фатири варақӣ. хоб резашурбо дорем, резашурбо ҳам косаакӣ дорем. баъзе бародаро дар тавақ хӯрданӣ мешаванд, мегӯянд фатирам резаш кӯ. вай боша 25 сомон бе обуш, мақсад 25 сомон таваққои калонда. шурборам боша ҳамихе косаш, як коса шурбо, якта оби 05, мақсад да сиёмаву колаву фантаву инем хеле арси колаву пепсиву ам хеле 05 айку, якта ам хеле оби 05, як коса шурбо, як кулча 25 сомон ай. 25 сомон ай ё 20? 25 сомон? 25 сомон ай. реза шурборам боша ҳамихе як реза шурбо, як кулча, як оби 05 25 сомон ай. реза шурбора дар тавақ боша, баъзе бародаро тавақ дар мақсад фатири гандумира реза мекунанд ё ки фатири варақира реза мекунанд, реза шурбора дар тавақ мехӯранд ва ёда боша 25 сомон бе обуш, бе оби 05. хоб фатиршурборам 25 сомон бе оби 05 чой қатиян, як чойник чой қатӣ. бо чӣ хӯрок дорем? манту донаш 5 сомон, не ки коса манту, ай мантуи катаи ҳамин аҷоиб ай. як порсуш 20 сомон, 4 дона дорам, хе калон чакаш қативу ҳамаш қати 20 сомон. лагманмон боша, косааки лагманмон 20 сомон ай. лагманои уйгурӣ меган, лагманое ки табақ да мекунанд, хе со рушта падлиф лагмани уйгурӣ, жарни лагман меган, авай боша 25 сомон ай. хоб бо чӣ хӯрок дорем? хай ошмон бародарҷоно, оша гуфтем ки мисоли на 25 сомон, биши 30 сомон ай бародаро. оша 25 сомон аксия сар додагем ба хотире ки мисол бародаро чанд касо ҳамин мухлиси ошанд, бисёр требува дорам ба ҳамун хотир. хоб самбусамон боша 5 сомон ҳаста ё 8 сомон. иҷада самбусаи 5 сомона ай, самбусаи уйгурӣ меган 5 сомона ай. бо ҳастаи самбусаи самарқандӣ, самбусаи гирдаки калон ай ку ҳам хеле ай, вай боша 8 сомон ай бародарои азиз. биё хӯрем ки авқотум хунук шуд ба ҳаме дига авзаниме. як гап да медорам, аёдам мебурам мера, авқотум хунук меша. бад нигоҳ кунед, на як чиз дига гум ба сар кунам хӯрданам. иними дарахтакое ки дар пушти ман дидестен ку, иними дарахтҳо, ина палма, ина мисол ини дарахтҳо, ини арча, ини палмаи хонагӣ, бода эсча, ина самшид, ини исна нишонте, исна ҳоз нишонте, истоте. нигоҳ кунед, ини дарахтҳое ки дар инҷа нишон додестанд, ҳамаи ҳамин дарахтҳоро фурӯшӣ ай бародарои азиз. мисол кадометон ки хонаҳотон да хариданӣ бошанд, ҳамин рақамҳои дар рӯи экран буда. инҷа дози ман рақамҳои телефонма мемонам. ҳамин рақамҳои телефони корхонаи хидмат, рақамҳои телефони дастии хидмат, ватсап ҳам дора. иними 400 00 95 25 ватсапи холӣ ай. ин номери 336 32 00 00 ин номери дастир ҳам аст, ватсап ҳам аст. баъд дили пур метавонед занг занед, дастсафка дорем, бурда шиномданашам дар мисол хизматрасониёш ҳамаша дорем, ё ки ягон татон ҳавлиёи назд пешои ҳавлиётона мақсад газон кориданӣ бошен, ё ин ки ягон мактаб да газон кориданӣ бошен, ягон стадион да газон кориданӣ бошен, шуморо ҳам метавонед муроҷиат кунед. мисол ин хизматрасониро ҳам дорем. баъд дили пур кушта мондуме, бисёр гав задам, бас ай кушки кушта мондум. адресҳои қурутобхонаи мо бародарои азиз дар шаҳри Душанбе, гардиши 32 микрорайон. ина вақти сиёнкада пул оварам. нигоҳ кунем бародарои азиз, ина калцавои 32 адресҳои корхонаи мо. ина калцавои 32
ина светофори Дромади Маяковский, светофори Маяковский. Ина иҷа хуртобхона Исмоил Тоҷик нависондагай. Инами ами чи омаден? Пешход ки омаден? Ина инами светофор ами пешход ки омаден? Мехе нигоҳ мекунед дар инҷа Самсаи Угури нависондагай, дар инҷаш боша хуртобхона Исмоил нависондагай. Хоб нигоҳ кунед ина хуртобхона Исмоил инами ҷои ман. Ана мошин қати агар ки омаден, мошин қати омаден, инами инами Маяковский омадан, ина иҷа раҳай. Немихе медроен, ина инами немихе медроен. Ина иҷа ҷои мошинмунӣ, ана мошино мондагай диден. Охири ами раҳ рафтаги охираш чиай ҷои зарядмунии таксиё электромобило ами раҳра охираш дар инҷа со чанд мошине ки хоҳен дар ҳамиҷа ҷо мегирад. Хоб ин иҷааш да бошад камтарак болотарак масҷидай, масҷиди намозхонии маҳаллаи Маяковский, масҷиди ҷумъахонӣ ҳамаш дар ҳамин ҷай. Хоб ҳайни михелай диден во чира нишонтемтона ай тарафи уну сини поён омадан сини 33 ай 33 микрорайон ай ина иса ай сини сирк омадан тарафи дасти росто мехири ҳамин ҷай иса ай тарафи фаровон мебиёӣ ай тарафи фаровон мебиёӣ тараф мақсад тарафи фаровон омадан ай немиҷа ҷои мо ина